дар ҷаҳон ҳамасола бинобар ифлос будани ҳавои атмосферӣ бо иллати бемориҳои роҳҳои нафас 543 000 нафар кӯдакони синнашон то 5 сола мефавтанд. маҳз барои пешгирӣ намудани бемориҳои сироятӣ ва гуногун бояд ҳавои атмосфериро тоза нигоҳ дошт то сокинон солим ва кӯдакон саломат ба вой расанд. ин масъала дар мизи мудаввар ки имрӯз сани 25 август дар шаҳри хуҷанд баргузор гардид мавриди баррасӣ қарор гирифт. تندرستی умумиҷаҳонӣ гуфта мешавад аз 10 нафар имрӯз мо аз ҳавои ифлос нафас мекашем ва чихел ки қайд кардам дар як сол 7 миллион нафар аз ҳамин ҳавои ифлос мефафтад. ин мушкил характери глобалӣ дорад ва ба узвҳо ва системаҳои гуногуни аъзои инсон таъсири манфӣ мерасонад. таъсири ҳавои ифлос ба бадани инсон системаи нафаскашии он бештар дар хатар аст, зеро маҳз тавассути роҳи нафас ҳавои ифлос ворид шуда сипас ба фушуш ворид мешавад ва хунро оксиген мекунад. нафаскашии ҳавои ифлос боиси пайдоиши нафастангӣ, паст шудани масъуният ва норасоии нафас мегардад. ғайр аз ин ба дилу рагҳо зарар мерасонад. олимон исбот карданд ки консентратсияи оксиди азот метавонад боиси сактаи дил ва мушкилоти қалб гардад. ҳавои ифлос ба гурснагии оксиген ва афзоиши тромбоцитҳо дар хун оварда мерасонад. мизи мудаввар дар толори меҳмонхонаи суғдиён дар чаҳорчӯбии лоиҳаи беҳтар намудани сифати зиндагӣ тавассути огоҳисозӣ ва пешгирии роҳҳои ифлосшавии ҳаво баргузор гардид ки он бидон чиро нафас мекашӣ унвон дошт. мақсад аз мизи мудаввар ин баланд намудани маърифат ва маданияти экологӣ ва пешгирӣ намудани ифлосшавии ҳаво дар хонаву маҳал ва ҷамъият ба ҳисоб меравад. шаҳри Хуҷанд, Гӯистон, Ғарб, Бохтар, Кӯлоб, Хорух ва Панҷикен Исфара 8 шаҳрро даргор будем. ҳамагӣ 11 ташкилотсозӣ кор карда истодааст. баъд шумо метавонед онлайн чӣ ки ҳаво атмосфера ҳаст дида метавонед. дар асоси ин лоиҳа мутахассисон дар 8 шаҳру ноҳияҳои кишвар таҷҳизоти сенсорро насб намуданд ки он таркиби ҳаворо дар ҳар 5 дақиқа муайян ва тариқи автоматикӣ пешниҳод менамояд. ҳадафи сенсор саривақт пешниҳод кардани вазъи ҳаво аст то мардум аз рӯи нишондоди он вақти нисбатан тоза будани ҳаво ба сайру гашт ба кӯча бароянд. кормандони ин лоиҳа ки барои беҳтар намудани ҳавои атмосферӣ нигаронда шудааст аз фаъолияти худ ҳисобот доданд. ҳамкорӣ бо сомонаҳои ҷаҳонӣ IQA ба роҳ монда шуд, яъне ташкилот идентификатор ва координатори сенсорҳоро пешниҳод намуд ва ин 4 сенсорҳое ки дар шаҳри Хуҷанд ҳоло васл карда шуданд ба харитаи ҷаҳонӣ ворид карда шуд. аз рӯи таҳлилҳои мутахассисон дар ҷаҳон 92% аҳолӣ аз ҳавои тоза нафас намегиранд. ин таҳқиқи созмони байналмилалӣ мебошад. масъулини маркази обу ҳавосанҷии вилояти суғд мегӯянд ки ҳавои атмосферӣ дар ин минтақа тариқи 3 дидбонгоҳ ки он дар шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд, Гулистон ва Спитамен насб карда шудааст мушоҳида ва таҳлил карда мешавад. ин дидбонгоҳҳо ифлосшавии фазои ҳаворо муайян месозанд. дар худи вилояти суғд, дар худи шаҳри Хуҷанд миқдори пил дар атмосфера чунон зиёд шудагӣ буд ки метонистед ки агар ки дар бо забони метеорологӣ мегӯфт видимус, ҳамин видимус где-то як 50-60 метр шудагӣ. одамон метонистанд ки даҷи аз ин тарафи дарёи Сирдарё ба он тарафи дарёи Сирдарё нигоҳ кунанд, намедиданд хонаҳо. ин чӣ бобат оварда расонидааст? ин бобат оварда расонидааст ки тағйирёбии иқлим омадааст. барои тағйирёбии иқлим ин гум шудани наботот миқдори пил аз ҳисоби ҳамон ба атмосфера хиста аз дигар мамлакатҳо ба водии Фарғона ва ё ки шаҳри Хуҷанд омада шудааст. ин агар ки мо пеш мегуфтем ки фақат аз тарафи ҷануб аз Афғонистон меомад, афғанский пил мегуфтанд ба тарафи ҷануб меомад то шаҳри Душанбе. ҳозир ин такрор шуда шудааст дар вилояти Фарғона. дар вилояти Фарғона хеле мушоҳида карда шудагӣ набуд вақтҳои охир. анамин хусус чӣ метиҳад? ин метиҳад ки оиди кам шудани обҳо, он заминҳое ки аз истифода берун шуда солиан дар соҳаи кишоварзӣ миқдори пили амонро атмосфера ба шамол ба атмосфера бардошта омада ҳамон чангу пил ба худи маркази вилоят ва дигар шаҳрҳои вилоят мушоҳида шуд.
мутахассисон мегӯянд ки барои пешгирӣ намудани ифлосшавии ҳавои атмосферӣ бояд маърифати мардумро баланд кард то барои пешгирӣ намудани тағйирёбии иқлим ҳама каса саҳмгузор бошанд. Сардори маркази обу ҳавосанҷӣ бар он назарад ки сабабгори асосии вайроншавии иқлим ва махсусан ифлосшавии ҳаво худи сокинон мебошанд. Барои ин мебояд на танҳо дар майдони ҳавлии истиқоматӣ, балки дар кӯчаҳои шаҳри Хуҷа низ дарахти ҳамеша сабзро шинонд то ҳаво сари вақт тоза шавад. Надо, я как-то говорил, восстановить школьное лесничество, потому что аккумулятор кислорода это лес, но его все меньше и меньше. Раньше Муалим сказал, ленабат был, и мы ежедневно, еженедельно, ежемесячно получали информацию о горимости лесов, о пожарной безопасности, опасности, класса горимости. И все у нас это учитывалось. Сейчас недавно это я материалов много просматриваю. В Джизакской области, в Замине 3 раза горело в этом году. Леса. Там граничит первый обход Шахристанского лесхоза. И никому дела нет. И никто не знает. Поэтому я думаю, правильно сказали, школьное лесничество, во-первых, надо остановить. Работать с ним надо, как-то Икромжон поддержал. И тут же юный патруль или как-то что-то сделать, молодежь здесь, в школах работать. Направление мусора, прочих этих. А зеленое насаждение виноваты вы, наверное, представление Хукумат ничего не делаете. А рыки нету. Зеленое насаждение, я еще не слышал, сколько на человека приходится пожарить. Это все разговоры. Тоже по этому же проекту, вот они с молодежью посадили деревья весной. Сами же они подняли вопрос, что высыхает. И когда стали в сетях это бурлить, оказывается, все высохло. Никто ответа не дает ни одного. Воды, а не мама надо, война когда. Поэтому, кроме если мы посадили, надо нам контролировать это тоже. мутахассисони соҳа ва собиқадорон мегӯянд ки ягона роҳи пешгирӣ намудани ифлосшавии ҳаво ва ивазшавии иқлим ин шинондани дарахт ва нигоҳубини он мебошад, зеро дарахтон аз худ оксиген ихроҷ менамоянд. Ин боиси сари вақт пешгирии ифлосшавии ҳаво мегардад. ҳамчунин дарахтон боиси нафасгирии ҳавои тоза шуда метавонад. гузориши Мафнушкур ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилооти Хабар.